ای تاجیکستان ہے سلام ای ملک بختی ہے اما خوش روز آزاد ہے اما زیبا و آباد ہے. аловуддин абдуллоев шахсест дар ҳаёт роҳи санъат эҷодкориву ҳаҷонигориро пеша намудаву бо ҳунару истеъдоди волои худ солҳои охир дар дилу дидаи мардум ҷо гирифтааст ва хусусан дар барномаҳои нав ба нави шӯхиҳои аловуддин истеъдоди ҳайратангезашро мухлисонаш бо шавқу ҳаваси зиёд тамошо мекунанд. бартарии ҳунари аловуддин дар он аст ки дар як саҳна бо якчанд чеҳра намудор мегардад ва ҳар кадоме бо рафтору гуфтор хулқу атворашон аз ҳамдигар фарқ доранд. афзалияти дигари ин ҳунарманди нотакрор ин аст ки дар саҳнаҳояш ҳам муаллиф ҳам коргардон ҳам иҷрокунанда ва ҳам пардозгари рангу бори чеҳра мебошад. маҳорати аловуддинро ман шахсан ва аҳли оилаам ҳамаашон ҳурмат мекунанд, дӯст медоранд ва бо як эҳсосоти баланд тамошои ӯ мекунанд ва ҳар як барномаи ӯ ҷиҳати тарбиявие дорад ки имрӯз ҷавонони моро умуман шаҳрвандонро ба роҳи дуруст ҳидоят карданро мефаҳмонад. аловуддин бисёр ҳам кор мекунад. ин шӯхӣ нест ки як одам дар нақши 4-5 нафар бозӣ кардан образи ӯ одамро ёфтан, локин маҳорати баланди аловуддин ҳамин хел ҳаст ки бисёр ҳам чолокии вай, доногии вай, ҷаҳонбинияш, саводнокияш ба ин чизҳо роҳи ӯро мекушояд. ӯ ҳунарманди саҳнаи театру кино аст ва ин орзуву умедҳоро аз хурдӣ бо шавқу ҳаваси беандоза дар дилаш мепарварид. ҳамин шавқу ҳавас ӯро ба театри мусиқӣ мазҳакавие ба номи ато муҳаммадҷонови шаҳри қурғонтепа овард ва дар як муддати кӯтоҳ миёни ҳамкорону ҳамкасбон низ маҳбубият пайдо намуд. бо аловиддин мо аз хурдсолӣ дар як мактаб таҳсил кардем. мо якҷоя мактабро хатм намуда баъд ба институти санъати тоҷикистон ба номи устод мирзо турсунзода таҳсили худро давом додем. аловиддинро ҳатто дар вақти дарс муаллимҳо сарзаниш карда наметавонистанд, чунки ҳамин як бачаи шӯхе буд ки ҳамин як сухане мегуфт ки ҳамон муаллим дар ханда медаромаду аз хотираш мебаромад ки аловиддинро барои чӣ сарзаниш мекард. ҳамин хеле лаҳзаҳо буданд дар ҳаёти мо. қайд бояд намуд ки баробари корҳои эҷодӣ аловуддин абдуллоев алҳол масъулияти гарони маъмурӣ сарварии театрро низ ба зимма дорад ва тавре ҳамкасбон иброз медоранд, ин масъулияти баландро бо нерӯи ҳунару ҷазабаи шӯхӣ сабук мегардонад. бузурге фармудааст, агар хоҳӣ ки инсони комил бошӣ, барои худ шиор кун 4 хислат, яъне мисли шер нотарс, ҷасур, далер, мисли кабутар дилсӯз, меҳрубон, ғамхор, мисли мор тезбин, ҳушёр, чусту чолок, мисли мурча меҳнаткаш. ва ман ҳамин хислатҳоро дар симои аловуддин мебинам. ӯ мехоҳад ки бо ханда ба дарди мардум шифо бахшад, давои дарду доғҳои ҷомеа бошад. дар ҳар намоиш аловуддин чун меҳвар гурӯҳи эҷодиро гирди хеш муттаҳид месозад. аз ин ҷост ки театри мусиқӣ масакавии шаҳри қурғонтепа ҳамеша дар фазои эҷодӣ қарор дораду барномаи ҳунарияш ба туфайли ҷаҳду талош, муҳаббату садоқат ба касбу ҳунар писанди мухлисони санъати театрӣ мегардад. ман дар саҳнаи театр аввалин устоди хеш аловуддин абдуллоевро мешуморам. моро раҳнамоӣ карданд, моро дар саҳна роҳи дурусти нақшофариро омӯхтанд ва имрӯз ман ифтихор мекунам ки дар саҳнаи театрӣ ман шогирди як ҳунарманди хеле ҳам маҳбубе ки имрӯз мардуми тоҷикистони азиз эшонро мешиносанд, ҳурмат мекунанд, эътироф мекунанд ва мо низ фахр мекунем ки бо чунин ҳунармандони халқӣ мо нақш меофарем, ҳамсӯҳбат мешавем, ҳамнишин ҳастем, ҳамсафар ҳастем. бори нахуст ман бо ин шахсият 26 сол пеш, яъне соли 1990 дар фестивал озмуни театрҳои касбӣ ки дар шаҳри Хурҷанд баргузор шуда буд,
дар ҳамун ҷо бори нахуст вохӯрдам. Яъне ки бори нахуст дар саҳна дидам ки он вақт ин кас дар театри Нимҷазира кору фаъолият доштанд ва дар он ҷо аз рӯи асари Антигона як нақши аскар, як нақши хурд ҳам бошад, бисёр ҷолиб ва самимӣ бозӣ кард ва дар баробари чӣ калом мегӯем устоди забардасти мо Ато Муҳаммадҷонов дар як саҳна мисол бозӣ мекард ва ҳамаи моро ба ваҷд овард. вақте ки Аловиддин ба театри мо омад, аз рӯзҳои аввал мо ба ӯ унс гирифтем, дӯстӣ пайдо кардем ва таи солҳои бешумор мана якҷоя фаъолият дорем, кор карда истодем. бисёр як истеъдоди хел гӯям худододӣ дорад. бисёр як ҳунарманди самимӣ аст. Аловиддинро як алои саҳна гӯям хато намекунам, чунки вай ҳар намоишномаҳое ки дар кадом намоишномае ки як нақш ба ӯ бар зиммаи ӯ мегузоранд, ӯ дар ҳамун нақши худ месӯзад, дар мегирад ба мисли алов ва ин гармии ӯ хоҳӣ нахоҳӣ ба тамошобин мерасад. ин як бузургӣ аст, ин на ҳар кас метавонад. хидматҳои Аловиддин Абдуллоев дар ҷодаи санъат ва рушди ҳунари миллӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат борҳо қадр карда шуданд, вале мукофоти асосии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Аловиддин Абдуллоев ин маҳбубияти дили тамошобинону мухлисони хурду калони кишварамон мебошад. дар ҳақиқат Аловиддин Абдуллоев истеъдоди хуби ҳаҷвинигорӣ дорад ва умуман ҳар як гуфтор, ҳар як ҳаракати саҳнавиаш мазҳака буда боиси табассуми тамошобинону мухлисонаш мегардад ва ҳаминро ба назар гирифта шоире фармуда: ҳар касеро баҳри коре сохтанд, меҳри онро дар дилаш андохтанд. Баҳриддини Имомиддин, Фирӯз Қурбонов, шаҳри Қурғунтепа, махсус барои барномаи иттилоъ. Садқат замир, то ҷунимунӣ. Лекин дар миар масависи тоқамонам охи, тоқамонам. Муна пули солдат, мемонем насибамуна бухрем. То ба кардаме.